нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, нав дар хона шиштагӣ будам ва хостам ки камтар комментарияҳои барномаҳоро бихонам ва комментарияҳоро хонда иста будам, ба хулосае омадам ки айни ҳол дар ҳамин хона бо телефонам боша як видео кунам, пешкаш кунам то тарафдорои ма, аудиторияи ма аз кору бори ма огоҳ бошанд. Хостам як навор кунам, ба ҳама бифаҳмонам ки аю таҳқирои шумо, аю суханои бади шумо ягон фоидарам нест, ягон дилханакӣ, ягон хастагӣ ба мо намераса. Хубтараш биёин якдигара дастгирӣ кунем ва манам ҳар қадаре ки қувва ба тавоноӣ дорам, мақсад кӯшиш мекунам ки хабарҳои нав баҳри шумо пешкаш кунам, видеоҳои нав ва шуморо қонунҳои нав огоҳ кунам ва ба саволҳои шумо ҷавоб бигардонам. Ва як чизи дигара ногуфта намона, касе ки мехоҳад проверка куна ки оё депортш шуда шидагия ё ин ки не, рақамҳое ки дар рӯи экран ҳастаи дар инами рақамҳо муроҷиат кунед, проверка мекунад. Бисёри нафарҳо дар комментарияҳо оиди проблемае ки дар Россия ба мо шидагӣ буд, яъне ки барои регистратсияи фалшивӣ моро дастгир карда буданд дар Москав рӯзи 9 декабр ва бурдан моро маҳкам кардан, бо тариқи суд моро ҷарима кардан ва видварениямон кардан ва ба ҳамин масъала, ба ҳамин сабаб рӯзи 23 декабр мо ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадаем хушбахтона соғ ва саломат. Ина ғарибо рафтаистем кусвет. Ина нарушин задаги дасти ардашда. Фокус با قبل من آخر روشن شد. نه سوربون бисёри нафарҳо оиди ҳамин масъала навишонданд ки ту чӣ хеле ҳуқуқшиносӣ, мақсад ҳуқуқҳои худта ҳимоят карда натонистӣ ё ки дидаву дониста ҳуҷҷатҳои фалшивӣ тайёр кардӣ, худат қонунро риоя накардӣ. Ҳамин гуна суханҳо бисёр буд. Ба ҳамин хотир ман хостам оиди ҳамин масъала гап занам ва баъд аз гапу корои нав шуморо бифаҳмонам ки чӣ гапу коро шидааст айни ҳол оиди ҳамон проблема. Касое ки намедонен, ай пеши худтон гап назанен. Аввалан ман чандин бор дар видеоҳо гуфтам ки ман якмин бор ба Федератсияи Россия рафтагӣ будам аз сабабе ки намедонистам ба кӣ муроҷиат кунам. Як аблаҳ, як бадбахтам муроҷиат кардем ки регистратсияи моро торик куна, вале мутаассифона ба мо регистратсияи фалшивӣ карда дод ва ҳуҷҷатҳои мо фалшивӣ биромад. Мо ин чиза намедонистем ва боз бисёри нафарат гуфтаем ки шуморо дастгир кардан, бояд шумо сум медоден, сартон медонад. Агар ки ман медонистам ҳуҷҷатҳои ман фалшивия, ман аз хона берун намебиромадам. И деимаш. Ва як чизи дигарам боз қайд мекунем ки сеюмин ие ки бисёри нафарат мегӯянд ки бояд барои дар ФМС регистратсия кунӣ, ягонта рӯз ки ма ва шумори мақсад одаморо дар хонаи худшон регистратсия намекунанд, ягонташон намекунанд. 98% мигрантҳое ки дар Федератсияи Россия қарор доранд бо тариқи посреднико регистратсия мекунанд дар ҳар куҷо. ФМС шахсиятҳоеро регистратсия мекунад ки соҳибхона, ана ҳамон шахсияте ки хонаро ба иҷора мегирад, ҳамроҳи ҳамун ба ФМС мерава ва иҷозат метиҳад соҳибхона ки ана ҳамин шахсият дар хонаи ман регистратсия карда шавад. Лекин ин чиз иҷозат нест. Мутаассифона мумкин 2% мигрантҳо дар хонаҳое ки квартирантанд дар ҳамон ҷо регистратсия кардагӣ бошанд ва 98% дигарш бо тариқи посреднико кор мекунанд, регистратсия мекунанд. Ва посредникоерам ҳастае ки регистратсияҳои оригинал мекунанд ва боз посредникое ҳастае ки чӣ хеле ки барои ман инами регистратсияи фалшивӣ кардан додан ва ай рӯи регистратсияи ҳаваи моро бурдан маҳкам кардан, ҷаримамон кардан ва видваренимон кардан. Дар ӯ бора гап задагӣ будем. Мақсад гуфта будем ки ӯ одам кияй, дар як видео нишонаш дода будем, то перепискора мондагӣ будем ки қатъимон чӣ хел суҳбат кард.
аз шукри худо соҳу саломат мо ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадем, вале пас аз омаданмон баъдан мо хостем ки барои ана ҳамун постановление ки судят барои мо баровардаги ариза бинависонем, шикоят кунем. Яъне дар моддаи 18 статьяи Федератсияи Россия омадагие дар статьяи 18 тоист омадагие барои шаҳрвандои хориҷие ки бе регистратсия гаштугузор мекунанд ё иқомат мекунанд дар қисми аввалш омадагие ки ҷарима таъин карда шавад ва баъдан дар қисми дуюм дар қисми сеюм омадагӣ ҳастае ки ҳолатҳое ки регистратсия надора, патент надора, дар ин ҳолатҳо ана ҷарима таъин карда шавад ва ихроҷ карда шавад аз Федератсияи Россия. ҳоло он ки мақсад ма бе патент мегаштам дар уҷа барое ки кору фаъолият намекардам. ба ҳамин хотир суде ки барои мо ҳалнома бировард, постановление бировард, суди Мишанский Москав, агар бидонем дар Казанский вокзал қарор дора, ана ҳамун суд ҳалнома бировард ва ма ӯ ҳалномаро хостам ки аннулировать кунанд, чунки бояд ба назар мегирифтанд мисол барое ки бори аввал ма ба Федератсияи Россия рафтагӣ будам ва дуюм ин ки вақте ки моро дастгир кардан аллакай нав 18 рӯз шидагӣ буд рафтагӣ мона ё ки 20 рӯз шидагӣ буд, мо нав рафтагӣ будем, якум бор рафтагӣ будем ва баъдан ва боз болои ин ки мисол бояд моро ҷарима мекардан, ҷавобон медоданд, болои моро маҳкам кардагӣ буданд 35 соат. Умуман барои ҳамаи ҳамин чизое ки ба назар нагирифтам ман хостам ки ягон юрист гирифта шаҳрвандии Россияро доштагӣ боша, бо тариқи ҳамун кори худ ман ҳал кунам. Ва хушбахтона вақте ки ман вақти омаданам бо як юристи ана ҳамун Федератсияи Россия ҳамсуҳбат шидем, шинос шидем. Як духтаракай дар ҳамун Москва кору фаъолият мекунад, бениҳоят кори хуб дора, бениҳоят саводи хуб дора, ба ҳама мардум кӯмак мекунад, яъне ки шахсиятҳое ки муҳтоҷи кӯмак ҳастанд барои депортошон, барои видварениёшон ай дасташ биёя агар кӯмакшон мекунад. Ва вақте ки ман ба ӯ шахсият, ба ӯ юрист муроҷиат кардам, ҳалномаи суд оли срокаш будшидагӣ набуд, яъне ки 10 рӯзаш будшидагӣ набуд. Ба ҳамин хотир ман муроҷиат кардам ба ӯ юрист ва ҳама данёма додам, паспорт ма копияшаву ҳамун постановлениеро, умуман ҳама чиро дар дасташ додам, гуфтам ман Тоҷикистон мерам ва кори маро дидан бигӣ. Ва ӯ гуфт ки кори ту ҳалшавандаи, чунки чӣ хеле ки худат гуфтӣ ту якум бор омадагӣ ва нав омадагӣ будӣ ва болои итро бурда маҳкам кардан. Ма ҳамчун ҳуқуқшинос, ҳамчун ҳамкасби худат кӯшиш мекунам ки ана ҳамин видварениятро аннулировать кунанд. Ва хушбахтона як 3 рӯз ё 4 рӯз пеш ахирон бор ма қатъи одам ҳамсуҳбат шидам, гуфт ки корот қариб омадагие ки буд шава, яъне мумкин ба ҳафтаҳои наздика видваренияи ман аннулировать шава, ҳамун депорте ки шумо мегӯед мумкин ҳамун аннулировать шава ва худо розӣ боша боз баъде ки аннулировать шид ба Федератсияи Россия сафар мекунем ва кору фаъолията худо розӣ боша давом метиҳем, хизмат мекунем. ай дастмон чизе ки биёяд кормона давом додан мегирем, дар доираи қонун ҳуқуқҳоро мефаҳмонем ки муҳоҷиро бояд аз чӣ ҳуқуқҳои худшон огоҳ бошанд, чӣ қонунҳоро риоя кунанд ва оиди ҳамун шахсиятҳое ки гуфтем мақсад барои чӣ ҳуқуқи худа ҳимоят карда натонистӣ депорт кардан, ман ҳамчун ҳуқуқшинос, ҳамчун одаме ки маълумоти олии ҳуқуқӣ дорам, пастаратсия кардаистам ки видваренияе ки кардагиам мара ман ҳамро аннулировать кунам ва иншааллоҳ умедворам ки видеои ояндае ки дар ҳамин мавзӯъ мебирояд видеое мешавад ки ман ба шумо хабар метавам ва нишон метавам ва мегӯм ки видваренияи ман аннулировать шид. Ба ҳамин хотир ҳаматонда совет метавам, касеро ки видваренӣ мекунанд ё касеро ки видваренӣ кардагиянд, постановленияи судя срокаш буд шидагӣ набоша, ягон адвокат бигиред, то есть ягон юристи хуб қатъи гап занед, ҳамсуҳбат бишен, кори шумо будшавандаа, агар ки дар ҳақиқат танҳо ба регистратсияи фалшивӣ қапидагитон бошанд. Мисол ягон ҷиноят кардагӣ набошен, агар ягон бе патент бе регистратсия набошен, просто бе регистратсия дастгиртон ки карда бошанд, иншааллоҳ ки кортон ҳалшавандаа, то 10 рӯза шумо ҳақ доред ки муроҷиат кунед ва ин кори шуморо бартараф кунанд, мақсад видваренитон
накунанд. Хабарҳои нава интизор бошен ва ҳазор раҳмати калон касоеде ки моро дастгирӣ карданд, моро фаҳмиданд ва моро то имрӯза дастгирӣ мекунанд. мо ай ҳаматон миннат дорем ва як хоҳиш ай ҳаматон ки видеоро ба дигарон ҳамроҳӣ кунед, як дастгирӣ кунед. Имрӯз пага худо розӣ бошад канали мо, канали юристиҷей соҳиби 200 000 обуначӣ мешавад. То барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.